сехонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ рӯ ба рӯи мактаби Пушкина пеши бозори Давлати Зафар ҳозири суроғаршро нишон медиҳем. Дар ин ҷо мактаби Пушкина, аз ин тараф бозори Давлати Зафар ва рост роҳ ба сӯи фабрика ва мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф маркази ноҳияи рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 7-ум ошёнаи мана ҳамин бинои 12 ошёнага ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар 7-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, тирезаҳои хона ҳамашон роҳи калонро нигоҳ мекунанд. Навормона шура мекунем, хотир расо мекунем. Дар наздикии хона якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозори Давлати Зафар, маркази ноҳияи рӯдакӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истихоматӣ.